3 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Файзобод бинои нави маркази саломатии деҳаи Сафедхоки ноҳияро ба таври фосилавӣ ифтитоҳ намуданд. Бинои нави маркази саломатии мазкур бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар масоҳати умумии 760 метри мураббаъ бунёд ёфтааст. Дар ноҳияи Файзобод дар даврони истиқлолияти давлатӣ 16 маркази саломатии деҳот, 29 бунгоҳи тиббӣ айни замон фаъолият мекунанд ва инчунин дар даврони соҳибистиқлолӣ дар ҷамоати деҳоти Чашмасор, деҳаи Сари Сафедхок бо ташрифи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон маркази саломатии навтаъсис бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ ба истифода дода шуд. Дар даврони истиқлолияти давлатӣ таваҷҷӯҳи бевоситаи муҳтарам ҷаноби олӣ ба самти соҳаи тандурустӣ бисёр ҳаст. Мо, кормандони соҳаи тандурустии ноҳияи Файзобод, миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки ба мо, кормандони соҳаи тандурустӣ, чунин як маркази саломатии замонавӣ сохта ба истифода доданд. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки иншооти муосири тандурустӣ дар деҳаи Сафедхоки ноҳияи Файзобод дуошёна буда, дорои 14 ҳуҷраи корӣ ва 8 кати хоб мебошад. Дар бинои нав барои 12 мутахассиси маҳаллии соҳа ҷойи корӣ таъмин гардида, барои ташхису табобат сокинон имконияти васеъ фароҳам оварда шудааст. Миннатдории худ ва тамоми соҳаи тандурустиро ба муҳтарам Пешвои миллат ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. Бахусус дар ноҳияи дурдаст иншооти бинои дорои тамоми хизматрасониҳои муосир, ки боиси саломатии аҳолӣ равона мешавад, фароҳам овардааст. Миннатдории худро мерасонам. Ҳамаи ғамхориҳо шаҳодат аз он медиҳанд, ки мо, занон ва духтарон, ҳамеша зери таваҷҷӯҳу ғамхории падаронаи ҷаноби олӣ ҳамеша қарор дорем. Ташкил ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ барои мо, занон, дар деҳаҳои дурдаст ин боиси ифтихори ҳар яки мост. Деҳаи Сафедхок дорои 373 хоҷагӣ буда, дар он беш аз 3000 кас зиндагӣ доранд. Бунёди маркази муосири тиббӣ барои сокинон тӯҳфаи арзишманди ҳукумати кишвар ба истиқболи ҷашни пурифтихори миллии 35-солагии истиқлоли давлатӣ унвон мегардад. Пеш мардуми деҳа барои ташхису табобат ба дигар ноҳияҳову шаҳрҳо овора мегаштанд. Акнун маркази саломатии деҳаи Сари Сафедхок замонавӣ сохта шуда, ба як қисм таҷҳизотҳои замонавӣ таъмин мебошад, ки сари вақт чунин ташхису табобат қатъи таъмин мебошанд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта шуда, миннатдории худро ба ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. Мо, коркунони соҳаи тандурустӣ, барои солимии аҳолӣ хизмати тиббӣ бо сифати худро сари маҳал мерасонем. Бинои нави маркази тандурустӣ дар деҳаи Сафедхок дар доираи татбиқи сиёсати иҷтимоии давлат бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои соҳа бунёд гардида, дар он барои ёрии аввалияи тиббӣ, ташхис, ташхиси ултрасадо, як озмоишгоҳ, муоинаи бемориҳои занона, ҳуҷраи хатна ва ғайра шароити мусоиду муосир фароҳам оварда шудааст.